салому алайкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми тоҷик, ҳар як нафаре ки ҳама вақт видеоҳои моро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависен ва боваримон дорем. Хубе иншааллоҳ ҳаматон. Аэропорт дамадед ва да видео кардем, Жуковский да видео кардем, офис да бисёр видео мекардем. Гем дар комментариҳо бисёриҳо хоҳиш мекарданд ки ай аэропорти Вунукова равен, ай вазъият моро хабаррасон кунен. Чхеле ки мебинен имрӯз аэропорти Вунуковада қарор дорем, барои нафарҳои мерафтагира маълумот мерасонем ва барои нафарҳое ки ай Тоҷикистон омаданиам. ҳатман видеоро то охирша тамошо кунед, як лайка биҷихен. дастгирии шуморо мо мебинем, суханҳои хуби шуморо мебинем. Мо да қувва метия ки ягон хабарҳои нав, ягон маълумотҳои нава ёфта ба шумо расонем, фикр мекунем беҳтарин мешавад. пешай мавзӯъро сар кардан номерҳоро мемонам, ай ки ҷое ба ки ҷое шумо да билети ҳавопаймо дар кор мешавад, ба дили пир харидорӣ кардан метавонед. Дар WhatsApp нависен, коргарон иншааллоҳ ҷавоб метиҳанд. сар мекунем мавзӯъро. аввалан нафарҳои мерафтагида, нафарҳое ки ҳуҷҷат дорен, шумо да ягон камбудӣ намешавад. Шумо беташвиш рафтан метавонед. мо мегем ки дар аэропортҳо мардума манъ доранд ё ки телефонҳоро тафтиш доранд. ин нафарҳои ай Тоҷикистон меомадагиро дар назар дорем. Нафарҳои мерафтагӣ беташвиш, шумо ором бошед. нафарҳои беҳуҷҷат, аэропорти Вунуковада тафтиши ҳуҷҷат дар даромадгоҳ ҳастае бигем. ҳуҷҷат мепурсанд. дар ҳолате ҳуҷҷат надошта бошед, ҳамара не меша ҳолате ки бигем ки ҳуҷҷат намепурсанд, бе ягон камбудӣ мераванд, вале дар даромадгоҳ ҳастае. дар ҳолати ҳуҷҷат пурсанд, муомила карда гузашта мешавад. иран бигем ки растчоча бигирен хубтар аст. ва бо чӣ камбудиҳо мешавад? нафарҳои мерафтагида. самолети Somon Air бошад беташвиш, ягон камбудӣ намешавад, вале ай Вунукова ҳавопаймои Ютерам бигем ки парвоз мекунад. нафарҳои мерафтагида дар масъалаи ручной беҳад сахт қапидагианд ки ҳамин як кам тарак оҳане ки дар пеши регистратсия гузаштан мондагие бигем, ҳамуда ҷо намешавад, 5000 рубли штраф мекунанд. ҳамин масъалаш да ручноитона ҳаҷмша хурд бигирен, тамом, дига беташвиш. дар масъалаи мерафтагиҳо умедворем ки фаҳмонда тонистагем. бо ягон саволҳо бошад, дар комментария нависен, ҳаракат мекунем ки ҷавоб гардонем. аз нафарҳои меомадагӣ чӣ гуна ай? бисёриҳоро пурсон шидем. бигем ки 1-4 соат шид ҳавопаймо фаромадагӣ ай. аввалан бигем шаҳрвандои дутарафа, нафарҳое ки инвалидан бигем, тафтиш карда ҷавоб додан. тақрибан бигирем дар ҳамин 4 соат 40-50 нафар баромадагӣ, дигарҳо шоли дар дарун манъ кардагианд. ҳамун шаҳрвандои дутарафае буданд ки баъд аз 3 соат баромадан пурсон шидем. бигем пурсупос мекунанд, ба ки ҷо мерем, дар ки ҷо зиндагӣ мекунем, телефонҳоро тафтиш мекунанд ва нафарҳои мегардондагӣ назар ба Жуковский ва Домодедово Вунукова зиёдтар аст. ҳамаи видео монда қариб бигем ки мегем, вале ай сабабе ки ай дигар аэропортҳо да аэропорти Вунуковара ки билетиш арзонтар аст, Вунукова мегиранд. нигоҳ кунед, миёен ҳолатҳои шидагие ки нафарҳои будагие ки якум бор омадагианд, гардондагианд. нафарҳои шидагие ки омадагианд, бе ягон камбудӣ гардондагианд. хитон бигем наворҳоро дар YouTube диде ки ҳатто 3 рӯз, 4 рӯз, як рез 50-60 нафар то 80 нафара гардонданд. барои ҳамин айни замонам Вунуковара тавсия наметиҳем. ба ҳар ҳол бигем ки агар омаданӣ бошен, дилтон ай хитон пур бошад, ҷои зиндагӣ мекардагӣ, ҷои кортон аниқ боша, мақсади омадантона фаҳмонда тонен, Жуковский ва ё Домодедово бигирен. ҳамин гуна вазъият. бале шидагии нафарҳое ки мақсад баромадагианд мегӯянд ягон савол нест, ина бе камбудӣ баромадаем. ихи ҳолат ҳам мешавад, вале бо мешавад ҳолате ки мегардонанд, ки баъдан ҳам суҳбат мешем, мегӯянд ки Абдуллоҳ аэропорти Вунуковара тавсия натиҳ. хоб ҳамин қадар маълумот. худтона эҳтиёт кунед. боқӣ паноҳи Аллоҳ миннатдорам ай ҳаматон бошем.